имрӯз як хӯроки оддии тоҷикона тайёр мекунем. номаш угро. то охири видеоро тамошо кунен, дастгирӣ кунен, лайк, комментариятонро дариғ надорен. ассалому алайкум. сози намакаса нағзен, занҳои азиз. рамазонро чӣ хел гузарондистен? инҷа шавҳари ма аймачид гӯшт оварда, нони гармак. ма обязательно ҳар дафъае ки гӯшт меёран шавҳарам худам хушрӯ када мешум да оби хунук. баъд майда мекунам, намак мекунам. яъне корча тескунака корча ай фаберлик ай кстати духтаро кадоме ки намедонист заказ кунем беҳад корчаи фаберлик нағзай корча тескунакшам аҷоиботай. майда мекунам, ҷидо мекунам барои манту, барои самбуса, барои ош, барои ҳар як авқот. ами як ҳафтада мерасада. ҳар ҳафта мо гӯшти свеж мегирем. ами як ҳафтада мерасона. хулосе гап пакетои фаберлик разложить кардам гӯштора. пакетои хеле барои замароз ки дора фаберлик беҳад нағзан гирифтам, разделит кардам, дар морозилка партофтам. ёша бошад ҳамин ядрӯзада истифода мебарам да. ядрӯза истифода мебурдагӣ мона ма халденикда мемонам. ҳамин 2 рӯз 3 рӯз срок дорад да гӯшти свеж боша. агар инҷа нахоти таркадагӣ доштам, люби таркадагӣ доштам гирифтам. ана маҳсулотое ки дар авқотам истифода мебарам. анака сар мекунем тайёр кардани авқот мона. шумо ба ҳазор тамошо кунен. ма боша камтар дар бораи худам қисса мекунам шумо да. ма худам айкаҷоём подписчикои нав да сайти мо обуна шидан, подписатсия кардан ҳама каса хушомаден. ма худам духтаро аз ноҳияи Қумсангирам. яъне ма дар ноҳияи Қумсангир ба вояр аста калон шидагӣ ҳастам ва худи хуҷанд шавҳар карда рафтагем. дар хуҷанд 1 сол зиндагӣ кардагем. бо Тюмен омадагем. дар шаҳри Тюмен ана хай ма зани хонашин будам. чанд сол пеш шавҳар микроавтобус да кор мекардан. дар квартираи сиёмни будем. микроавтобусам аренда буд. яъне на мошин доштем, на хона доштем. соли 2015 омадагӣ будем Россия. то соли 2020 ма зани хонашин будам, ба тарбияи фарзандон машғул будам. инам хел корои хонаро карда мегаштам. неки ягом бизнес надоштам, ягом ҷуда кор намекардам, ягом доходи худ ман надоштам. баъд бо маслиҳати шавҳарам, яъне шита маслиҳат кардем ҳардумон ки ма сайт мекушам, сайти ютуб канал. дар ҳамонҷа ма ягом хеле ҳунарома нишон метиҳам. яъне пухти пазома ва авқотои пухтагӣ ма видео када мепартам, нишон метиҳам. чизеро ки метавонам худам пухта. баъд ҳамин хелам кардем. сразу ма сайт ма кушодам, пешбурданашро сар кардам, дар конкурсо, дар ҳамин гиво иштирок кардам, подписчикома зиёд кардам. шавҳарам спонсировать кардам, поддержка кардан албатта. баъд ма аудитория худма ҷамъ кардам. ай Бишкек либос заказ кардам, либос фурӯхтам. бо ай Турсия заказ кардам, либос фурӯхтам. хай ай ютуб иқа кам ним кор мекардам. он вақто пул медод ютуб боз наметия. ай либос фурӯшиём иқа кор мекардам. пасу да мефурӯхтам. хай ҳамин зиндагӣ да поддержка шид да шавҳарам да. кам кам ёрдам мекардам дар рӯзгор, продукта харида, пули квартира додан, да либосаи кӯдакоро полиси худам таъмин мекардам. хай дидем ки фақат зиндагӣ мегзара да, ягом хеле пули калон кор намекунӣ хеле коро. баъди 2 соле ки ма ҳамин ютуб кати сар кор кардам, хай ҳамин киртафрӯшиву сукутиам гапо ҳамин коро кати авора шидам. баъди 2 солаш ма дар фаберлик регистратсия шидам. апай менеҷер наставники мара ба кор даъват кардан. ана худоро шукр мекунам ки имина наставник ма апай менеҷер ҳай ва имина ма ҳаминоро интихоб карда омадам дар ҳамин компания регистратсия шидам. ҳама нотикаи корро омӯзондан, кӯмак кардан то ма дар муддати кӯтоҳ директор шавам. дар 3 каталоги корим ба ёрдами наставникам, команда, меҳнати худам завани директорида баромадам. дар 9 каталог ма золотой директор шидам. тез ма пеш рафтам, побыстрым статус серебряный директор шидам духтаро. дига бизнесома ма партофтам, яъне киртафрӯшиву латтафрӯшиву як тараф мондам. дар фаберлик фақат пешравӣ кардам. дар муддати 1 сол, дар муддати кӯтоҳ ма хонаи заминӣ, мошин, айпли фаберлик харидам духтаро. ҳозир ма дар хонаи худам зиндагӣ мекунам. хонае ки айпли фаберлик сохтагим, ай заминаш сар карда то ҳама расходор айпли фаберлик шидагӣ. ана мошино чандта харидагем, бо чандта хона барои фурӯш кардагем. ана вообщем зиндагӣ мо полностью куллан дигар шид. худоро шукр, аввал баракати парвардигор ва меҳнати худам ва компанияи фаберлик. инам хед духтаракои хушрӯи ма мини история успех нақл кардам шумо да. шуморам биёен кор кунен.
انا дар компания Faberlic ранги мо пешравӣ кунен, зиндагитонро дигаргун кунен, ба шавҳаротон кӯмак кунен ки зиндагӣ аблеғ чиз шава, зиндагӣ осон шава. медонам ки ҳози якта мардакота дар ҳамин давру замон қинай полиси ҳама тарафа оиларо бисπეچت кардан, ҳам либоса, ҳам хӯрока, ҳам хонаву мошина, ҳама чиз катӣ. мутаассифона умри бисёриё дар сиёми квартира гузашта рафтестай, хонаи хачона надоранд. бидорен дар компания Faberlic кам тарак меҳнат мекунӣ, манам хеле роҳат ранги ма мебинӣ, дар хонаи худат зиндагӣ мекунӣ, зиндагита куллан дигар мекунӣ. бо шумо суҳбат карда авқоти бегаҳмонам тайёр кардам. биён ҳама каса ифтор.